ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи RAHSH TJ. дӯстони азиз, дар имрӯза навор бошад 12 хона, замин ва квартираҳои нав қабул кардем ки пешкашдо мекунем. Хонаҳои арзон ва квартираҳои фурӯши арзон аз шаҳри Душанбе ва аз Шахру Нохияхои Тоҷикистон. дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартираҳо даркорай. мо дар видеои оянда гуфтагитона ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. агар шумо хонаи фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, чизе ки барои реклама, барои фурӯхтан доред, метавонед ки суратҳои хона, мошинтона, қатъи маълумотош дар номерои имо ба саби мо роя кунед. мо дар видеои оянда реклама мекунем, яъне ки фурӯшда мемонем. хоб, курс имрӯза дӯстон дар рӯи экран ҳастад ки мо бошад навора сар мекунем. То охираш тамошо кунед ва видеонавори моро падлиса кунед. Дар имо ба сабтон марҳамат рафтем. Якам хонаи фурӯшӣ назди ҳавлига ҳастад дӯстон, ки бо ҳамаи чизи чорааш ҳастад ки дар инҷа обши мойка, ҷои столовӣ ва ҷои боғ ҳама чӣ дорад. ранги помешение, ранги хона, як бизнеси тайёрае. хонаи фурӯшӣ бадон дар шаҳри Кӯлоб қарор дорад, дар Тебалай гуфтага аст, аз бозори Сомон 4 километр болотар мега лаби роҳдай. 8 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 6 дар хона кардага, ки 3 дар хонаш ремонтҳои замонавӣ кардага аст. 182 квадрат мега дуруни хонаҳо ва 3 дар дига хонаҳош ремонтш нопурра мега. ҷои мойка дорад, ҷои столовӣ, хоҳен ресторан мекунен, яъне ки бо 6 дар дига хона. ҷои боғам дорад, дарахтони мевадиҳанда дорад, яъне гирдаш маҳкам аст. ҷои беҳтаринае, обсодаш пайстани астай, яъне ки ҳуҷҷатошам 100%. ҷои ошхона, ҷои ресторан барои кадан чӣ хеле ба шумо маъқул аст. ҷои мойка, ҷои столовӣ. хоб, дӯстони азиз, ҷои ошхонаш бо обши отдельно мега 182 квадрати метр мега, яъне ки хоҳен ресторан мекунен, хоҳен ҳамҷара столовӣ, яъне ки як бизнеси тайёрае. бо боғам дорад, бо дарахтони мевадиҳанда мега, дар ремонтҳои замонавӣ ҳамин хона кардагиае. обши мега фурӯхта мешавад бо нархи 600 000 сомонӣ аст, бо арзон мешавад. ягон мошинам бошо мега болоиш пулантиян мешаванд. шаҳри Кӯлоб, Тебалай, аз бозори Сомон мега 4 километр болотар. инаи ҷои усталовишай, ҳамҷара хоҳен ресторанам мекунен. ҳамаш ремонт кардага аст, ҳамаш замонавӣ, мойкам дорад, ҳамашон обши комплект фурӯхта мешавад бо нархи 600 000 сомонӣ. рақамҳои вавилоншон аст ва рақамҳои тиселшон, дар рақамҳои тиселшон WhatsApp пайваст доранд. кадоми шумо мехарем бо арзонтар мешавад, марҳамат тамос гирем. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст баъдрон. инашам қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, дар пости гаи гуфтага аст, қишлоқи лойлуқа михел номи, яъне мешинохтагиш аст барадрон. шаҳри Кӯлоб, пости гаи, қишлоқи лойлуқа. 7 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 2 дар хона кардагӣ аст, ки якта калидор, ошхона, баня, кухни, аловхона, ҳоҷатхона дорад. хоб, гирди хона полни худ маҳкам бардони азиз, ки хонаҳош уже дохтага аст. қатиш мега тахта, қум, шебен, семенблок дорад. яъне ки хонаҳо бардоштагӣ аст, яъне ки сохтмони болош нопурра, яъне криша нозада, яъне ки қатишон тахта, отдельно қум ва шебен, семенблок дорад. об свечам аст мега, нархи хона арзонака мега 80 000 сомонӣ. боз муомила мекунем мега даврӯзаи нав часпондагӣ, гирди хона маҳкам хайбон набо, яъне ки материалҳои чизош барои хона кардан дорад. бо инаша метавонен далши сар кунен. нархи хона арзонак, ёки алиш ба ягон хонаи квартира аз территорияи Душанбе боша мегад, алиш када болои сум метиҳем, яъне ки ҳамин вариант дорад. алиш ба территорияи Душанбе квартираи хонаи ҳамин вариантҳо ҳастай. номерои расмияшон аст, яъне ки дар рақамҳошон имо, WhatsApp пайваст доранд. кадоми шумо мехаред, марҳамат аз рақамҳо дигар маълумотша гирен. нархи хона 80 000 сомонӣ, марҳамат тамос гирем. квартираи фурӯшӣ навбатӣ аст баъдрон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар райони Сино гуфтага аст, ноҳияи Сино, гипразе, бинои 13 ошӯна, ки дар якумаш қарор дорад. духонага квартира аст баъдрон, дар якум ошӯна қарор дорад. 75 квадрати метр, ки метавонед ки сехонагам кунен, яъне квадраташ 75 квадрата, хело калонай. ноҳияи Сино, гипразе ва яъне гарадок доми нав аст, ки доми 13 ошӯна дар якумаш қарор дорад. ошхона, баня, кухни, термос, ремонти замонавӣ, ҳамаш қоидавӣ, бо нархи 365 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. боз арзонам, муомилаи хубам карда мешавад. кадоми шумо агар харидори аниқ бошед, рақамҳошон
мегафон аст навистага аз ҳамин рақамҳо дигар маълумоти пурраша метавонанд гирен. хона бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ таъмин аст. шумо дар магар амхали квартираҳои фурӯшӣ, хонаҳои заминӣ, замини холӣ, мошин, гов, мол, техника, ягон телефон, чизе ки барои фурӯхтан вардарон бошад, метавонед ки сурати оригиналша, қатъи маълумотҳои пурраш, адрес, номери телефон ҳамаша нависта рӯй кунед. мо инам ки дар видеои оянда рекламада мегузорем. лайкотон нагузоред ва навора поделиса кунед. хонаи фурӯшии заминии навбатӣ аст барадорон. хонаи фурӯшии назди ҳавлигӣ қарор дорад дар шаҳри бохтар дар совхози килифи якум гуфтагасай ноҳияи вахш дохил мешавад. совхози килифи якум ноҳияи вахш яъне дохил мешавад. 5 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 14 хона кардагӣ тайёрад ки якта калидори дароз, аловхона, газхона ҳамаш ҳаста ки бо ошхона бания аделни дорад. дарахтони мевадиҳанда хонаҳо ремонт доранд, яъне ки бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ мегад таъмин аста. об дар пешаш ҳаста, свет дорад, мактаб, мағоза мегад ҳамаш қариб аста. дӯстони азиз, хай хона чӣ хел калона, яъне ки 4 хона, ошхона, бания, кухни, гирди хона маҳкам, бо инахе гирди агарочам бо решоткакати хеле оҳани маҳкамае. ошхонаи ледни ва ошхонаи зимистона дорад. бо нархи 230 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. бозам мега арзон када муомила када метиҳем. хоб дигар маълумоти пурраша бардони азиз аз рақамҳои мегафони поёнбода метавонед ки гирен. шумо дар магар амхари рекламаҳо бошад рӯй кунед, мо фурӯшда эълонда мегузорем. квартираи фурӯшии навбатӣ аст барадорон. инашам қарор дорад дар шаҳри Душанбе пойтахт дар Маяковский гуфтагӣ аст, рӯпарӯи масҷиди Маяковский пеши остановка гуфтагӣ аст барадорон. хайбо дигар маълумотша мегирем. хоб доми кирпични духонага квартира аст ки дар 4 ошона қарор дорад. доми 4 ошона ки дар 4 қарор дорад. доми кирпични 45 квадрати метр. ремонтуш на ремонти зурай на безевай средни ремонт дорад ки тайёрай 45 квадрати метр. духонага бо об свет таъмин аст. ошхона, бания, кухни, термис дорад. ҷои назда мега омада бинем мега маъқултон мешавад. хона тайёрай медарон зиндагӣ мекунен. квартира фурӯхта мешавад бо нархи 300 000 сомонӣ барадорон. бо арзон муомилаи хубам карда мешавад мегад. омада аз пеш дарон берун шава бинем мегад, яъне ки агар пеши квартира раҳо шамаҷош маъқул шава арзон када метиҳем. шаҳри Душанбе, Маяковский, номерошон мегафон аст. аз ҳамин рақамҳо дигар маълумотша гирен. лайкотон дӯстони азиз гузорем ва ссилкаи навори моро дар ватсап имотон поделиса кунед. хонаи фурӯшии назди ҳавлигии навбатӣ аст барадорон. қарор дорад дар ноҳияи рудаки ленский район тарафи 9 километр гуфтагӣ аст. тарафҳои шифирни завод 3 километр пас мега тарафи ҷангалобод мешавад. амн тараф дӯстони азиз, яъне ки хайбо дигар маълумоти пурраша мегирен. тарафи шифирни завод мега соҳибшон. хоб заминашон обшим 3 сотиқ замин аст ки ду дар хона кардагӣ тайёра ки якта калидор, ошхона, бания, хоб анҷомхона дорад. ремонти хона мега тайёра медора зиндагӣ мекунӣ мега свет обаш мега доимӣ ҳаста. ҳамин хел соҳибшон, яъне ки навистиям ва ба мо пешкаш кардан. дӯстони азиз, ноҳияи рудакӣ. агар ҳамин хона ба шумо маъқул аст дигар маълумотша мегирем. нархи хона мега 190 000 сомонӣ аст. бо арзонам мешавад. омада аз пеш бинем мегад муомила када метиҳем. дарахтони мевадиҳанда ҳам дорад. обшим 3 сотиқ замин, ду дар хона, ошхона, бания ҳамаш ремонт кадагиай 190 000 сомонӣ. хоб ба кадоми шумо агар маъқул ягон вариант дошта бошед номерои мегафоншон навистага аст. аз ҳамин рақамҳо занг зада пурра маълумотша гиред агар ки шумо хонахари аниқ бошед. квартираи фурӯшии навбатӣ аст барадорон. қарор дорад дар ноҳияи Конибодон дар стадион Хосилат гуфтагӣ аст. соҳибшон квартираи фурӯшии ноҳияи Конибодон стадион Хосилат. ҳамин хел маълумотҳо нависен. аз дигар маълумотша аз соҳибшон мегирем. якхонага квартира аст ки дар дуюм ошина қарор дорад. 36 квадрати метр. об свет мегад ҳаст. пас яъне канализатсия дорад. кладовкам низ мега дорад. ошхона, бания, кухни, термис дорад. хона мегад ремонт кадагӣ аст. сирош намефурӯшад бо нархи арзон 120 000 сомонӣ аст. бо арзон ам мешавад. бодаанд дӯстоне ки апаҳое ки аз территорияи Конибодон хеле квартираҳо сирох карданд. агар ки ҳамин квартира ба шумо маъқул бошад рақамошро навистага
дигар маълумотша мегирен. ноҳияи имкони будом стадион хосилат нависияд маълумотша соҳибшон. рақамошон тиселҳай маромад занг занед. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатии ҳастаи Борадрон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Сино гуфтагӣ ҳастаи соҳибшон. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ дар райони Сино аз донишгоҳи физкултурни мегад 2.5 километр мегад, яъне болотар. ноҳияи Сино аз донишгоҳи физкултура 2.5 километр мега болот. 4.5 сотиқ замине ки қариб 5 сотиқ замин мега 3 дар хона кардагӣ тайёра, якта калидор, ошхона, баня, кухни, отделни мега соҳибшон. дарахтони мевадиҳанда дорад ки хона мега дароншон ремонтуш нопурра. бадуни азиз хай ҳамин хел маълумотҳо ҳаста бо дигаша аниқ када мегирем. яъне ки шикатур монтаж кардагӣ дар тиреза дорад, не ки камтар рангу бор ҳамин хел коро мондагиае. хоб нархи хона мега 350 000 сомонӣ ҳаста, бо арзонтар ҳам мешавад. агар кадоми шумо харидор бошен рақамошон ҳастага дигар маълумотша аниқ када гирем. квартираи фурӯшии навбатӣ ҳаста Борадрон қарор дорад дар шаҳри Ваҳда дар мелкабинат гуфтагӣ ҳаста, пеши масҷиди ҷумъахонӣ гуфтагӣ ҳаста, наздикии мактаб, яъне хело наздик аст. шаҳри Ваҳда мелкабинат назди масҷиди ҷумъахонӣ. духонага квартира ҳаста ки дар якум ошӯна қарор дорад, 46 квадрати метр. об сведаш доимӣ ҳаст мегад, ошхона, баня, кухни, термиз, кухни гарду ва духовка ҳамин хел чизо дорад. хона хайр ремонтуш хуб аст, барои зиндагӣ кардан 100% омода ва тайёр аст. будан дӯстоне ки аз территорияи Ваҳда дамхали квартираро суроғ кардан, ина ба шумо вариантош. нархи квартира мега 200 000 сомонӣ аст. бо агар харидорои аниқ бошад, наличи сумкати бо чени сум шуд, яъне ки муомилаи арзон када метия мегад, не ки танҳо мегад одамони харидор. одамоне ки ради интереси бисёр арзонро мекунанд мегад занг назанам, барое ки одами коргар мегад монам зиндагӣ дорем. кадоми шумо харидор ҳастед, маърамад рақамошон мегафон метавонед тамос гиред. замини фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастаи Борадрон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар райони Сино гуфтагӣ ҳаст, наздики бозори Балх, яъне ки ва бозори Фаровон. ҳамин хел маълумот ҳаст. райони Сино наздики бозори Балх ва бозори Фаровон мега ҷои беҳтарина, бадуни азиз ки ҷои бениҳоят хуба мега соҳибшон. замин бардон 3.5 сотиқ замин аст ки замин обшин гирдаш маҳкам аст, дарахтони мевадиҳанда дорад ва обсвечам пасияни ҳаста. хоб нархи замин мега 210 000 сомонӣ аст, бо арзон када метия мегад. дар дуруни хона мега дута ватапроводи об аст, мега пасияни об, яъне ки мерезад меистад. хоб будам бардоне ки аз ҳамин территория замин хоҳиш карда, хай афсӯс ки заминҳои арзон наёфтем. ин ҳамин хел вариант буда, қариб мега 4 сотиқ замин, яъне ки 3.5 сотиқ зиёдтар мегад, бо нархи 210 000 сомонӣ арзона мешавад. рақамо мегафоншон астага аст, марама тамос гирем. квартираи фурӯшии навбатӣ ҳаст Борадрон қарор дорад дар шаҳри Турсунзода, яъне ки шаҳри Регар мешавад, дар 3 микрорайон доми 23 мега соҳибшон, яъне ки наздики бозор мегад. ҳамин хел маълумот наистиянд. якхонага квартира ҳаст ки дар 3 ошӯна қарор дорад, 47 квадрати метр ки обсвед ҳаст, доимӣ ошхона, баня, кухни, термиз дорад, ванна ҳам дорад. тирезаҳои пластикии нав, ремонти хона замонавӣ, ҳамаш қоидавӣ. дӯстони азиз, бо метавонед ки шумо маълумотҳои аниқтар ва пурраша аз соҳибашон гирифта, мисол бо мувофиқи ҳамон маълумотошон нархи наво када гирем. нархи квартираи мо мега 195 000 сомонӣ аст, бо арзонам мешавад, муомила дорад. 195 000 сомонӣ арзон мешавад. кадоми шумо ки харидор ҳастед, наздикиш да мегад хоб мактаб садик мега хело наздик аст, ҷои хуб аст. аз рақамҳои поёнбода метавонед дигар маълумотша гирем. квартираи фурӯшии навбатӣ ҳаст Борадрон қарор дорад дар шаҳри Душанбе, инашам дар райони Сино гуфтагӣ аст, назди бозори Дӯстида ҷойгир мега соҳибшон. ноҳияи Синои шаҳри Душанбе назди бозори Дӯстӣ. барои ҳамин дӯстони азиз дубор такрор кардам ки шутоби ба шумо фаҳмо бошад. духонага квартира аст ки дар якум ошӯна қарор дорад, 44 квадрати метр ки обсудаш доимӣ аст, ошхона, баня, кухни, термиз дорад. хона мегад ремонтуш на зурай на безеба мегад, яъне ки средни ремонт аст. дар пеши дом мегад мактаб садик мегад ҷойгир аст, мағозаам наздики лаби роҳ,
ҳама шароитош мегӯяд муҳайё ҳастад. одамоне агар харидори аниқ бошад мегӯяд омада аз пеш бинанд дарун беруша, яъне муомила карда метиҳем. нархи квартира дӯстони азиз 355,000 сомонӣ аст ки боз арзон муомилаш дар назди ҳамин квартира. خب کدام شما از همین تریتوریا که لازم باشه در رقم‌های 918 شون نوشته است میتونید دیگه معلومات چه گیرین. دو خانگی یکم اوشنا 44 کوادرات متر شهر دوشنبه 39. شما در مگر خالی کوارتیرای فروشی خانه زمین یگام ماشین خوابگاه و چیزی که برای فروختن هم خیلی داشته باشین سرعت معلومات چه رکریم و در ویدیو آینده همه خیر رکلام ده میگذاریم. این بار 12 خانه فروشی تا ویدیو آینده.